салом алейкум. Хуб ҳастем бародаро, тинҷин, созин, саломатиётон хуба? Ҳозир бобо куҷода? Бобо душанбеда газават карда гаштаистам. Душанбеда я навор дидам, я духтарак биромадай қишлоқиёро танқид кардай. қишлоқиё шаҳр омаден, вай омаден. Ту гӯш кӯ, навасаи қанди бобош сабрина намудора, сабина намудора, чӣ намудора, ҳаму ба нозу карашма видео кеседе ки гӯш кӯ, ака ту 1 миллиону чанка подписчик дорӣ, ту акда инстаграмда 10 сол ҳастӣ, хай ба чӣ, ба қишлоқиё бояд гап назанам? Шаҳр наёян, ҳай накунанд мошин, дар шаҳр бояд шаҳрро тамошо накунанд, ресторанҳо нараванд қишлоқиё. Намеаташмо қишлоқием на чанд каши навяд 3-4 моҳ шид шаҳр омадам. Ин шаҳрда тамошо карда гаштаистам. дар ин шаҳрам, бо нагӯй ки дар ягон чи дар ягон ҷои дигаи ҳозир бе, ман ҳам зарулиём рафтаистам, ҳам вай кестам. Ина шаҳр медони куҷо шудаем? О, мана дидӣ? қолинҳои Сиарион, доми Сиарион, ина доми Сиарион даём. Ина пеши доми Сиарион қати мезгарам уш. Агар хато накунам 82 мебурам. 82 мебурам. Чӣ гуфтаисти ту? Ту гӯш ки хати ман гап зан? Қишлоқӣ гуфтаисти? қишлоқиё ҳақ надорам биён иҷада тамошо кунанд, такси кор кунанд, бихӯранд, бичаранд, тамошо кунанд. ҷудо кайсти бо қишлоқиёро. Ина пеши ходоли пропускат кунам ки бо камера назанам. На дина камероро бурдум, штрафша споридам. охи гӯш кӯ, навасаи қанд хатои сахт кардӣ. мегӯи хизмат кардам, як хато кардам. бобитам як калима хато кард, ягинам як гапа гуфт, барои шумо гуфт, барои шумо зано гуфт, пушти занакоро гирифтаак. медони чӣ қадар нависонданаш? вақте ки биромадӣ дар инстаграм, биромадӣ дар ютуб, аки гӯшота кар мени, чушмота меҷиқӣ, ҳама чӣ гапат мезананд. ҳам ба нозу карашма гап заиста. душанбе соли нами 100 сол пеш душанбе як ранги қишлоқ буд. ранги қишлоқ буд, бобоҳамон мегуфтанд. ҳозир ноҳиёро бин ранги шаҳрҳо шудаистанд. ноҳиё ранги шаҳрҳо шудаистанд. охи мо ҳамамун ку, ҳамамун ҳамун кӯҳистонем, ҳамамун кӯҳистонем. шумо хеле ҷудо накунед қишлоқиё. қишлоқиё омадан нури дида тоҷи саршун биген дар шаҳр. буфаҳмуншон. ман биромадан намедум куҷода парковка кунам, ягон кас мепурсам ки мара нишон бите, ёки қишлоқиёро ҷудо мекунед шумо. ҳамун қишлоқа, ҳамун деҳа, ҳам фермере ки шира саҳар қати меҷӯша, ба шумо шаҳриёро роӣ мекуна. ҳамун парикакошон зелена гашничи пиёза мечинад, банча мекуна, ба шаҳриёро роӣ мекуна. шо чӣ гуфтаисти ха танги бадуш гирифтай? мара ҳар гап меган, ака биромади ҳар гапат меган. о, бачами хеле зиқӣ наки, хеле хита бисёр таъриф наку. ҳамин мокиён чени мокиёниш файрод мекуна. хурӯз чени хурӯзиш файрод мекуна. фаҳмидӣ? мокиён қитқит мекуна, хурӯз қитқидоз мекуна. ина фаҳмидӣ аку? фаҳмидӣ гапи хабари қишлоқиёра? барои ҳамин ҳозир вай даем эфир даем шери нар эфир даем ҳозир эфир кесам вай мекунам, зангит мезанам шери нар, зангит мезанам. эфир даем зангит мезанам. охир намемуна. рӯз навасаи қанди бобош видео кесам, ҳозир вай мекунам, ҳозир зангит мезанам. аки навасаи қар накуна, қишлоқиёро ҳурмати эҳтиром кунен. фаҳмидӣ? бо мегум ки хурду ту дар 8 метаж 15 метаж даи қишлоқиё ба шуморо вай кесданд. говоро меҷӯшанд, шир меҷӯшанд, ана вай мекунанд, ба шаҳриёро роӣ мекунанд, зелен пелен ҳамичи мама майда чада қишлоқай. шаҳрда ҳақ надорем бием бигардем. тоба навасаи қанд хай хафа нашава. аки ютубам бихелай, ҳама таъриф намекунанд, ҳама дӯстут намедоранд, бо одамои мепуранд гап мезананд ки барои ҳамин ман як умр 64.5 сол
در قشلاق زندگی کردم همین اومدم 3-4 ماشین نکنم در شهر زندگی نکنم در شهر وای نکنم گشت و گذار نکنم زنگ میزنه میلیون زنگ یا که اینترنت کوشش زنگ میزنه هیچ وقت قشلاقی رو وای نکنه همین آدم شهر همه آدم شهر یا برف بزنه همه روز شنبه بازار قشلاق میرن فقط قروتا و شکرها میخورن این همی گفت منو توری باشه فقط قروتا و شکرها در قشلاق با نون سیاه قطی میخورن ما شهریم ما اکد خیلی نگه که قهر میکنه که با ویدیوی شیراز شهربدار نگم این شهر نو شهر شده پیش سالا 24 قشلاق بود فقط حجت رقمی بابا قطی با همه مردمی سربلند همه شهر مردم وطن ای قشلاق هم بیا اکد بیا مایلش اکد نه ویدیو با بگی نگه جدا نکنه قشلاق رو جدا نکنه